ҳоло результати специалистҳои команда дар Авиторо нишон медиҳам. Аккаунти мон дар Екатеринбург 179 та отзив дорад. Инаш бошад дар шаҳри Москва 229 та отзив дорад. Ҳамин тавр дар 20 шаҳри Россия Авито аккаунт дорем, отдельный аккаунт ҳар якта шаҳрба хеле ки мебинед. Например, мисол ман ин аккаунта ҳон феврали ҳамин сол кушодем. Қариб ки дар давоми 5 моҳ уже 91 отзив дорад. 179 та Авито доставка с продажа ҳай. Дар статистика гирем агар дар давоми 5 моҳ 30,000 та одам дидагӣ. Аз ҳамин қариб таги 7 миллион ба уже общий оборот. Ин толика якта шаҳр мебошад.